мухлисон ва тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи алифбои роҳ аст аз телевизиони Баҳористон. манзури шумо. ин навбат низ дар барнома ду даста иштирок мекунанд ва миёни ҳамдигар рақобат мекунанд. табист ки дастаи хубтару бехато шартҳои барномаро иҷро кунанд, ғолиби барнома дониста мешаванд. хуб, сараввал бо иштирокчиён шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. марҳамат, худро муаррифӣ кунед. من اکرم‌دین‌زاده یاسمین، سردار گروه راهگذر. марҳамат шумо. من خلیل منصور. марҳамат шумо. من اسمازاده رکمینه. офарин мекунед. من یارزاده عدنا محمد. марҳамат шумо. من رستمزاده عایشه. офарин бачаҳо, аллакай мо бо дастаи роҳгузар шинос шудем ва мегузарем ба дастаи дигар. хуб, марҳамат. من غیرتов عمر، سردار گروه چراغک. офарин, марҳамат шумо. من جبار و آسیه. من سلیمزاده ایدر. من کریم و صفیه. бениҳоят хуб. من سفربزاده اسپینه. офарин. хуб, мо бо ҳарду даста шинос шудем. қариб ки ҳамаи шумо ҳамсолед. ҳамин тавр не? бачаҳо, омода ҳастед то ин ки шарти аввали барномаро ба шумо фаҳмонам? ин тавр ки бошад, бо диққат гӯш мекунем. дар рӯи ин миз расми аломатҳои роҳ гузошта шудааст. вале бояд гӯям ки ҳар як аломат ба 3 қисм тақсим шудааст. дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми 2 аломат аст. супориш чунин аст: бояд як нафар иштирокчӣ бо самакат саҳнаро давр зада, як қисми аломатҳои роҳро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. дигар иштирокчиёнро зарур аст ки аз ин пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. шарти аввали барнома ба шумо фаҳмост? ин тавр ки бошад, аз дастаи роҳгузар шурӯъ мекунем. хуб, аз дастаи роҳгузар марҳамат, як нафар ба назди самакат равед. духтарҳо, шумо ба назди тахтача. омода мешавем ва бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. омода ҳастед? 1, 2, 3. рафтем. хуб, як қисми аломатро мегирем ва ба назди дигар иштирокчиён мебарем. духтарон аллакай як аломати роҳро ҳосил карданд. офарин, духтарҳо. хуб, дастаи роҳгузар, зудтар бошед, вақт рафта истодааст. тамошобинони азиз, шарти аввали барномаро дастаи роҳгузар дар муддати 1 дақиқа ва 54 сония ба анҷом расонданд. хуб, рафта мебинем ки дигар иштирокчиён кадом маълумотҳоро ҳосил карданд. марҳамат, шумо гузашта дар ҷои худ чинед.
кани духтарҳо ба мо шаҳр дед ки шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардед? علامتی یکم این علامتی پیاده‌گرد است که ما از این میتوانیم گذریم. хуб аломати дуюм? علامت دوم نشان داده می شود که در هر جایی که این علامت هست در آنجا دوچرخه راندن منع است. офарин ба шумо. марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. тамошобинони азиз, тавре ки худи шумо шоҳид гардидед, дастаи роҳгузар шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқа ва 54 сония ба анҷом расонидан, 2 аломатро ҳосил карданд ва тавонистанд ба мо дуруст шаҳр диҳанд. мегузарем ба дастаи чароғак. хуб, дастаи чароғак, марҳамат, як нафар ба назди дучарха равед. шумо бошед ба назди тахтача. омода мешавем ва бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафтем. офарин. дастаи чароғак камтар зудтар бошед, то ин ки вақт рафта истодааст. агар хоҳед ки ғолибиятро ба даст оред, пас чӯсу чолокиро аз даст надиҳед. офарин ба дастаи чароғак, аллакай як аломатро ҳосил карданд. қисмати охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. бинандагони гиромӣ, шарти аввали барномаро дастаи чароғак дар муддати 1 дақиқа ва 54 сония ба анҷом расониданд. хуб, рафта мебинем ки дигар иштирокчиён кадом аломатҳои роҳро ҳосил карданд. марҳамат, шумо гузашта дар ҷои худ чинед. хуб, дастаи чароғак кани ба мо шаҳр дед ки шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардед. این علامت آسته کودکان نام دارد. در هر کجایی که این علامت است، رانندگان باید احتیاط باشند. علامت دوم علامت دوچرخه است. در هر کجایی که این علامت گذاشته می شود، ما می توانیم در آنجا دوچرخه سواری کنیم. офарин. марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. тамошобинони азиз, дастаи чароғак низ шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқа ва 54 сония ба анҷом расониданд, 2 аломатро ҳосил карданд ва ба мо дуруст шаҳр доданд. яъне ҳар ду даста шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқа ва 54 сония ба анҷом расониданд. дар шарти аввали барнома ғолибият насиби ҳар ду даста гардид. аз ин рӯ ба ҳар ду даста панҷхолӣ супорида мешавад. офарин ба ҳар ду даста. хуб, расидем ба шарти дуюми барнома. бачаҳо, дар шарти дуюми барнома ман ба шумо 10 та чистон пешниҳод менамоям. барои ҷавоби ҳар як чистон ба шумо як холӣ дода мешавад. омода ҳастед то ин ки ман чистонҳоро пешниҳоди шумо кунам? ин тавр ки бошад, бо диққат гӯш мекунем ва аввал шуда
ба чизони пешниҳод намуда ҷавоб мегардонем. хуб, чизони аввалро ман мехонам. роҳро идора мекунад, се чашму як пой дорад. аввалин шуда дастаи роҳгузар даст бардошт. хуб, ҷавоби дастаи роҳгузарро мешунавем. ҷавоби ин чистон чароғак аст. барои чӣ маҳз чароғак? охир ӯ се то ранг дорад: сурх, зард, каъ сабз ва як то пой дорад. офарин, ҷавоби шумо комилан ҳам дуруст аст. хуб, чизони дуюм. ба асп монанд аст, вале ҷав намехӯрад. ду чарху як рул дорад. хуб, дастаи ҷавоби ин чистон дучарха мебошад. ду чарху як рул дорад. ҷавоби ин мешавад дучарха. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. парвоз намекунад, вале садо мебарорад. ду чашму чор пой дорад. марҳамат. ба фикри шумо ҷавоби ин чистон? ба фикри ман ҷавоби ин чистон самолёт мебошад. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. хуб, дастаи роҳгузар, шумо ҷавоб доред? марҳамат шумо. ҷавоби ин чистон мошини сабукрав аст. офарин, яъне чор чарх дорад. ин мешавад мошини сабукрав. хуб, чистони навбатӣ. мисли абр об мепошад, роҳро тоза мекунад. марҳамат. ҷавоби ин чистон абр аст. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. хуб, ҷавоб доред дастаи чароғак? ин чистон мошини раҳшувак аст. яъне ҷавоби ин чистон мошини обпошак аст. ҳамин не? роҳро об мепошад ва тоза мекунад. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, бедуму бебол парвоз кунад ба кайҳон. марҳамат. ба фикри ман ҷавоби ин чистон ракета мебошад. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, мисли барзагоҳу замин ҷуфт мекунад, аммо алаф намехӯрад. марҳамат, дастаи чароғак. ҷавоби ин чистон трактор мебошад. офарин. хуб, чизони навбатӣ. ин хона чӣ мӯъҷиза, гирдогирдаш тиреза, пойафзолҳо аз резин, ғизо гирад аз бензин. дастаи роҳгузар, марҳамат. ҷавоби ин чистон мошин мебошад. кадом навъи мошин? дастаи чароғак, шумо ҷавоб доред? хуб, марҳамат, боз дастаи роҳгузар. ба фикри ман ҷавоби ин чистон поиз мебошад. не, мутаассифона. бачаҳо бо диққат гӯш кунед. ин хона чӣ мӯъҷиза, гирдогирдаш тиреза, пойафзолҳо аз резин, ғизо гирад аз бензин. ҷавоби ин чистон? хуб, марҳамат, дастаи чароғак. алаф. нодуруст аст. марҳамат шумо. ба фикри ман ҷавоби ин чистон автобус мебошад. яъне гирдогирдаш тиреза, пойафзолҳояш аз резин. ҷавоби чистон автобус мебошад. хуб, чистони навбатӣ. роҳи росту равон танҳо баҳри одамон, автобусу мошинро роҳ надиҳанд ба он ҷо. марҳамат. ҷавоби ин чистон роҳи пиёдагар аст. дастгоҳи хурдакак муайян кунад суръат, локатараш бигӯяд баланд кардед ту суръат. каме фикр мекунем. марҳамат, ҷавоби дастаи роҳгузарро мешунавем. ҷавоби ин чистон радар аст. офарин. хуб, ман чистони охиронро мехонам, яъне чистони даҳумро. бо диққат гӯш мекунем. мошин бо салиби сурх шитобон бошад доим. вазифаи ӯ доим кӯмак ба беморон аст. ин кадом нави мошин аст? марҳамат, дастаи чароғак. ба фикри ман ин мошини ёрии таъҷилӣ аст. яъне ин мошини ёрии таъҷилӣ аст ки ҳама вақт ба беморон кӯмак мерасонад. офарин, бачаҳо, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, бинандагони азиз, тавре ки мушоҳида намудед, ман ба дастаҳо 10 то чистон пешниҳод намудам. ба 10 чистони пешниҳод намудаи ман дастаи роҳгузар ҳамагӣ ба 6 то чистон ҷавоб гардонданд ва дастаи чароғак бошад ба 4 то. аз ин рӯ ба дастаи чароғак 4 хол ва ба дастаи роҳгузар бошад 6 хол супорида мешавад. офарин, бачаҳо.
мегузарем ба шарти сеюми барнома. мухлисони азиз, расидем ба шарти сеюми барнома, яъне шарти охирин. бачаҳо, дар шарти сеюми барнома мо зуд ҳаракатӣ ва албатта бо диққатии шуморо месанҷем. сифориш чунин аст: бояд шумо бо самакат саҳнаро давр зада боз ба ҷои аввалаи худ баргардед. вале бояд гӯям ки ҳар як аломате ки дар ин ҷо гузошта шудааст, шумо бояд танҳо аз рӯи ана ҳамин аломатҳо амал кунед. шарт ба шумо фаҳмост? آفرین. این طور که باشد از دسته راهگذر شروع میکنیم. مرحمت از دسته راهگذر یک نفر به نزد سمکت روید، آماده شوید و با حساب 3 شروع میکنیم. آماده هستید؟ 1 2 3. چراغک سرخ است. راه را ادامه میدهیم. خوب. خوب. چراغک سبز است. آفرین. خوب بینندگان گرامی، دسته راهگذر شرط سوم برنامه را در مدت 29 ثانیه به انجام رساندند. آفرین. مرحمت گذشته در جای خود شینید و میگذاریم به دسته چراغک. خوب از دسته چراغک مرحمت یک نفر به نزد سمکت روید. آماده میشیم و با حساب 3 شروع میکنیم. 1 2 3. رفتیم. آفرین. چراغک سرخ است. راه را ادامه میدهیم. آفرین. مخلصان گرامی، طوری که خود شما شاهد گردید، شرط سوم برنامه را دسته چراغک در مدت 27 ثانیه به انجام رساندند. آفرین. مرحمت گذشته در جای خود شینید. در شرط سوم برنامه به دسته راهگذر 4 خال و به دسته چراغک باشد 5 خال سپرده می شود. آفرین بچه ها. بعد از به انجام رسیدن 3 شرط برنامه، دسته راهگذر صاحب 15 خال و دسته چراغک باشد صاحب 14 خال گردیدند. یعنی در این برنامه غالبیت نصیب دسته راهگذر گردید. آفرین به دسته راهگذر. دسته چراغک رو افتاده نمی شویم، زیرا برنامه های ما ادامه دارند. آماده میشیم و در برنامه من بعد اومده اشتراک کرده غالب برنامه میگردیم. بینندگان گرامی، اینجا نشر نوبتی برنامه الفبای راه به انجام میرسد. مقصد برنامه ما شناس نمودن خردترکان و شما مخلصان عزیز با قاعده های حرکت در راه می باشد. خیر عزیزان، تا دیدار نوبتی در برنامه الفبای راه. خیر.